салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ипек пурсида будед бисёри аз шумо. Ина ипек омад идаф, лекин ипека мо самолёт кати заказ кардем, 20 сомон қимат ғалтидагиай. Ина марҳамат 420 сомон гулои фасон заказ кардем ки барои и тестарак биёя. Ина беҳад фасонаки хушруван, я либосаш 420 сомон. Ино қиматан бузурда духтаро, иглои фасон бо аҷоиботанда. Аз пеш бинед рангошонам хушрувай. 420 сомон як либосшай. Ина нигоҳ кунен. Тоза турецки ипек, ина иглшам гули фасон. Ҳамаш гулои хушрувамадагиай. Мана марҳамат каседа дар корай нависен доставка дорем. Ай рангои сиёҳ чанта омадагиай. ҳози сиёҳаша ман нишон метиҳам. Барои ки духтарако бисёр пурсида буданд сиёҳ. Марҳамат духтаракои азиз. ҳози ки ай пачка кушодем. Анам хе пачка ода меоя. Ай пресс кушодем. Барои ҳамаам камакак ҷимай. Қагиста соз мешава. Ина дидем 420 сомон. Хеле гуфтум идаф ки самолёт кати заказ кардем тестар биёя, барои ҳавай 20 сомон қиматтар ғалтид. На ба назар гирен, лекин аз брахи дигар ҷода арзонай. Ипек 600 сомон бесангш буд аввал. ҳози боша анамин нарх пешниҳод шудагиай. ҳози дигар рангошам нишон метиҳам. И рангошам хушрувай. Ду тарафа нигоҳ кунен. хоҳен ин тарафша мекунен. хоҳен тарафи дигаршай, не дигар тарафшай. Ана фиолетови, ай фиолетови чантай дига ҳастай. ҳози ман нишон метиҳам. Дигар расветкаша иша нишон додем фиолетовиша. Ина дига гилшай. ҳози бо дигар хелш ҳастай. Мана ана иша бинен. иш бо дигарай. Ишам хушрӯ харидан. грязно-розовый гуфта. Ина ду тарафаям. На дар кор шава. Ипек паплини хушрӯай. ҳозир ҳамира гирифтестай. материали бои гӯем. ҳози ҳамияй. баъд ана ин савз астай. савзи торик. Мана сабзи беҳад торикакай и. Мана агар хоҳен аз ина метавонен ки дархост кунен. доставка дорем. фақат онлайн кор мекунем. барои авай духтарако агар доставка дар кор бошад нависем. Мана сиёҳай иш. сиёҳи фасонаки хушрувак. охирон шая? Анами 6-7 намуд буд духтарако. кадомеш дар кор бошад марҳамат нависен доставка ҳастай. бисёр овардагӣ нестем камай. барои авай метавонед ки барвақтарак дархост кунед. боқӣ саломат бошед. хайр то наворҳои оянда.